ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳар як нафаре ки ҳама вақт дастгирӣ мекуне, комментариҳои хуб менависе ва бовар карда билет мехарен. чӣ хеле ки видеои пештарро тамошо кардем, бигем ки соҳ саломат шукри аллоҳ омадем ва рафтем падару модарро хабар гирифтем. беҳтарин гуфтем гапо ҳар як боре ки мебием ака ҳеҷ кара хабар намекунем, реаксияш беҳтарина. аллоҳ ҳамаи шуморо ба пеши оилатон соҳ саломат бирасона. ва дар ин видеом хостам якам тарак интереснитар шава. ростӣ хай бисёриҳо медонем, бисёриҳо шояд наида бошем ки Мадина кати камтар видео мекунем. ростӣ ваям намедона ки ҳозир ма омадагим пешами аэропорт Душанбеда бугем, як киндишда истодагим, занг задагим ки мақсад ки видео дар кораи рав аэропорти Душанбе видео ку ва хостам реаксияша сиёмка кунам партом ва нафарҳое ки мегӯянд ки Мадина чӣ мешавада, ростӣ бигем ягон чӣ намешава, хеле хоҳар намешава ё ки хеш намешава ё ки оила намешава. проста ҳамкорем. барои билет бо номероро ҳамҷода мемонам, метавонед ки занг бизанед, иншаллоҳ ҳаракат мекунем ки билетотонро арзон бигирем. хоб ҳозир ҳамҷода мерем, реаксияша мебинем. кӯи одам вообще намедона ки ма ҳамҷодаем. навя сурат рӯи кард, ҳами тарафода буд. ҳозир мебинем бо ку кадом тарафда бошад. гаёфта бошем шо. як аз да ҳавай монанда фикр мекунам ки ҳавая. ин ҳамия не Он меган либосе безе мепушад ку? Я так и знала, что она подумает. Подписчикам удачи меги. Даша. Беги камера. Ты нам это уйку? Меган съёшь, дай Мадина. Вы сказали, я такая, ничего себе.